ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинои сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо экранамада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза наворо рӯӣ кардан дута опелои седан бо нархҳои арзон дӯстони азиз. ҳастаи ВАЗ 21015, мошинои Mazda рӯй кардан, Mazda, ҳастаи Mercedes-ҳои Zaychik, опелои Hatchback дӯстони азиз, опелои Astra дар кузови Caravan, обшим светои сафедош, ҳастаи опелои Vectra бо нархҳои арзон ва ҳастаи мошинои Chevrolet Niva, Daewoo Nexia ҳастаи бо нархҳои 7000-9000 сомон ҳастаи нархи арзон катем. ва ҳастай Toyota Camry бо нархи 85000 сомон нархи арзон катем. ва ҳастай VAZ 2107 бо нархи 5000 сомонӣ. ва курси имрӯза бошад 121 сомону 50 дирам, 120 сомону 50 дирам ва бошад навор расалмек. то охираш тамошо мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. VAZ 21015 ҳастай баъдрон ки мошинои советский молодёжный срочно. соли бори 2004 сол ҳастае ки суифуриш бензини холӣ, объем мотори 6 литра, коробкаш механикае, сайсани мошин мега чоткай тозакае. ҳуҷҷатҳои мошин бутсун азиз бучдагия 4 та баллон пачкай нав мотор кардагӣ, краскаш нав кардаги сонад мошинча тозакай, баллон нав, дискаҳои худаш, салон тоза, краска нав, мотор кардагӣ. фақат як светчоша мега алиш меки тавоян мелич кор астае. мошин хелаки даст як одамда гаштесае. нархи мошина мега 15000 мегем срочно бо каунтер дига мега муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ сонад, яъне ноҳияи дӯстида ҷиникулда ҷамоати гаравоти тоҷикобод 15000 сомон аст муомила мега мешавад. хоб якумаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 3191 мегафойлаф пайваст дорад. дуюмаш рақамҳои растии ахираш 04 ишда WhatsApp доранд. 15000 сомон мегас бо мегад муомила мекунем. мотор нав кардаги, краска нав кардаги, мошинча мега сода фақат як светчоша мега алиш мекунед тамом. хоб кадоми шумо ки мехарен занг занем бештар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гирен. дӯстони азиз, шумо дам агар хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад маромад дар рақамҳои 885 1225 имо WhatsApp дорад. дӯстони азиз, рӯй кунед реклама мекунем. лайкора занем фаромӯш накунед дӯстони азиз ва силкаша падилшаш кунед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузови седан сайзтониҳои зур, соли бори 6 1996, суҷфуриш газ бензин, мотор 6 литра, коробкаш механикай, сайзтани мошин бадрон, чоткаи мошин нав краска кардаги, кондитсионердор дӯстони азиз, чихолакҳои нав задаги, баллон пачка, поликҳои нав задаги, мошин обшим созай беҳтарин ҳолатдай, ҳамаш қариб ки навай, мошин чоткаи бад, мошин дурни чарда гаштагиай. нархи мошина мегад 45000 мегем бо каунтера дига мегад муомилаи хубам мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. 45 та муомила савдош мегад дар назди капоти мошин. хоб якумаш рақамҳои Билайн дастии ахираш 30 WhatsApp кор мекунад. дуюмаш рақамҳои TCL ахираш 75 инашам кор мекунад, инашам WhatsApp ҳастай. чихолакҳои нав задаги, нав краска, баллон нав дӯстони азиз, обшин мошинча созай. хоб ай 45 та мега бо муомилаи хуб мегад мекунем. кадоми шумо дар кинам хеле седан ки лозим аст маромад занг занем бештар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем бо арзона мешавад. ва дӯстони азиз, кадоми дагон мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан бошад маромад сурат маълумотша рӯй кунем, реклама мекунем. лайкора занем навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Mazda 626 ҳастаи баъдрон ки мошини Mazda 626 ҳамин хел ном. соли бори 6 1994 ҳастае ки суҷфуриш бензинаи мотори 8 литра, коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин як даст гаштаги, мошин ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш кардагия дӯстони азиз, як сола ҳуҷҷат нав кардаги, утилизатсияшам нав мегад кардем. центразамок дӯстони азиз, ойнош мақсад ки кнопка карди боло поён мешавад, мултирола мега дора ҳамаш кор мекард дӯстони азиз, баллош мега 80% хадавои кардагӣ ва як сола ҳуҷҷат дӯстони азиз. нархи мошин 15000 сомон, мошин созай меравад меояд. илтимос мега беҳуда нороҳат накунем, фақат харидорои аниқ. ва мошин дӯстони азиз айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Тоҷикобод. ноҳияи Тоҷикобод дӯстони азиз 15000 сомон аст муомила мешавад. хоб рамои рақамҳои соҳибшуни рақамҳои TCL дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. кадоми шумо ки мехарем мақсад ки занг занем
бештар маълумотша гирин. Ҳамаи маълумотша гуфта метавонед, агар харидор бошем бо занг занед ҳамаашо ба шумо соҳибаш фаҳмода метавонад, фақат харидори аниқ. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Бояд тайга бардор Opel Astra F1 ки дар кузифи седанай бо нархи арзонай срочнай. Соли бори 1995 аст ки суҷфуриш газ бензинай мотори 1.6 литра коробкаш механикай сайстани мошин мегад чоткай. Мошин 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 та балон 95% мегад соҳибшон, чихолако задаги салоншам тоза кардем, хеле светои синьяй. нархи мошина мегад 24000 мегем, бо арзонам мегад мекунем камтар дига ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кулоб. 95 сол мошини хелаки дасти ягудамдай 24000 сай срочна мегад сундар курай. Якумаш рақамои Вавилон дасти ахираш 0774, дуюмаш рақамои Мегафон дасти ахираш 87 WhatsApp доранд. 4 моҳ ҳуҷҷат, 4 та балон нав, 24000 сом, 95 сол дар шаҳри Кулоб. Мошинча бен гӯяд арзон астон азиз, ҳамин хел мақсад ки соҳибшон срочна мегад сум дар курай. Тоқа суми хола алиш намешад сон азиз, срочна сум дар курай мегад, ҳамин хел соҳибаш қайд кардан. Ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хонагад оидаи мошин фаҳмидан, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метавонад, фақат одамони харидор. ва кадоми шумо дар ягон мошин, ягон замин, ягон хона, ягон квартира чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳамат номерои мо дар аввали видео аст, роя кунед, мо реклама мекунем. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мерседесои Зайчка ҳастаи бадорон ки Мерседесои Е класс соли бори 1998 суҷфуриш газ бензин, гази рачорам дорад. Объем мотораш 2 литрай, коробкаш механикай, сайстани мошин бадорон чоткай. Мошин 9 моҳи дига танировка дорад, не ки ҳуҷҷаташ буд шудагай аст, 9 моҳ танировка ҳуҷҷаташ буд шудагай. 4 та балон нав аст тусуна ази электропакет, кондитсионер тусуна балонои нав, свети серебриси мошин созай. нархи мошина мегад 55000 мегем, бо муомилаи хубам мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. 55 та муомилаи хуб мегад мешавад. Ягон Opel Sedan ё хетчбек ки агар ягон намуд Opel-ои бахса мошини прайси арзонтар боша, болоиш агар сумам тен ҳамин хел алиша мешавад. Мошин дар шаҳри Бухтар, балон пачка, 9 моҳ танировка, 98 сол, гази еврочоркати моторош 2. خب اینا رقم‌های مگافون دستی رقم‌های بیلاین صاحبشون هر داشته واتساپ داره اصلا رقم‌های مقصد که 46 تا واتساپ دارن بو خوب‌تر کرد دیگه معلوماتای پورا از همین رقم‌ها مرامت زنگ زنید. خب کدومی که ماشین خراب باشه دوستان از در کامنت‌ها ما نوشته که کدوم مارک ماشین با شما لازم است ما در ویدیو آینده از فروشنده‌ها جدا کرده پیشکشتون می‌کنیم. شما می لایک را زدن فراموش نکنید و اگر امکانات باشد سیلکای نواری ما رو در واتساپ، ایمو، تلگرام، تیک توک، اینستاگرام چی سایت دارین سیلکای نواری ما رو در همین نزدیکایتون دوستایتون پادلساش کنید و چی ماشینی که در کره نویسین پیشکش میکنیم. میگذاریم با ششم ماشین فروشی Opel Astra G است بادرون که در کوزیفی کاروان اونیورسال سالی بریوشش 1999 هست که سوژفورش گاز بنزین گازی پراستون نازی و موتورش یک شاشی پراستوی. коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошина мегад 4 та балонш мегад нав задагӣ аст, ҳуҷҷатош мегад нав кардагӣ аст азиз. Айбан қарзор мегад, срочна мегад, мошин дастӣ химона, мошини семени мегад, соҳибуш ҳамира мегад, хай маҷбур шудем мефурӯшем. Мошин мегад созай, мошин як даст гаштагӣ аст азиз. нархи мошина мегад 48000 мегем, бо муомилаи хубам мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. якумаш рақамҳои TCL дасти ахираш 65, дуюмаш рақамҳои расти ахираш 07, имо, WhatsApp, пайваст аст аз мошин чотка мегад. Opel Astra G Caravan 99 сол, гази прасут аз балон пачка хадавои кардагӣ, ҳуҷҷатош мегад нав кардагӣ аст аз просто мегад қарзори мошина мефурӯшад 4 дискаҳои фасона. خب کدومی شما ده که اگر کم خرید سوم داشته باشین ماشین محقوقتون باشه سرچ با ارزان کردن میتونید میگم ماشین در شهر وحدت مرامت زنگ زنیم. دوستان عزیز کدومی شما یگام رکلام داشته باشین یگام خانه زمین کوارتیرا ماشین یگام آپارات یگام محصول برای فروختن برای رکلام کردن مرامتتون عزیز در رقم‌های 885 12 20 ایمو واتساپ تلگرام پایباز رو روی کنیم و رکلام میکنیم. لایک رو فراموش نکنید نوارا تا آخرش تماشا کنید. میگذاریم با هفته ماشین فروشی. ماشین نوبتی ما هست دوستان شرولت نیوا است که سال بریوشش 2004 سال سوژفورش بنزین موتور 1.6 لیتر коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад срочна фурӯхта мешавад. достони аз балонаш средян хеле светои кабуд салоншам тозакай мошин мегад созай мошин мегад срочна сум дар курай нарша арзон мондан соҳибшун ина рақамҳои тисел рақамҳои ватсапшун. нархи мошина мегад 20000 мегем бо муомила мегад мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи файзобод файзобода
Прямои рақамои TCL дӯстони азиз ва рақамошонда WhatsApp доранд. Бо I20 мегад бо арзон мекунад. Ҳамин одам срочно мегад сум дар WhatsApp ҳамин сурдоша рӯй кадаем. Хоб кадоми шумо ки мехарен занг занен маълумотои пурра ва аниша аз соҳибашон гирен. Дӯстони азиз дигар маълумотша соҳибашон нагуфта фақат мегад маълумотои бештар тариқи телефон. ҳай ногуфта намона ки шумо агар мошинхар бошен дар комментария мо нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо мошин лозим аст мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯш дошта бошед дар рақамои WhatsApp имо 8085 1220 WhatsApp имо Telegram пайвастдори маромад рӯй кунен ва лайкора фаромӯш накунен гузорен. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 сай бодрон ки светои селебристияи срочнай бо нархи арзон соли бароючаш 2008 сол. Сӯишвориш газ бензинай мотор 2.4 литрай коробкаш автоматай мошин мегад дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. 2008 сол газ бензин 2.4 автомат суни азиз мошин мега созай. Гази равчора мегад дорад суни азиз. Хоб 4 дискавои престиж 4.80 80% суни азиз кондитсионер электропакет ва номерош транзит. Нархи мошина мега 87 мега бо каунтер дига мегад муомила мекунем. Нархи мошина 87000 сомон аст бо каунтер савдо мешавад. خب پراموی رقموی سون عزیز و ویلونی توجیکستان است در رقمشون واتساپ هم داره با همین اکه تگه اوپلی خچبک هم داره که وایشب ارزون تره کدام داگه در کو باشد مرا زنگ زنین نرخ کمری باشد 87 معامله سودا میگه در نزدیک کاپوت ماشین و ماشین عین حال قرار داره در شهر دوشنبه سون عزیز اکا میگه که بهودا میگه ناراحت نکنن فقط آدمونی خریدار و علیش نمیشه توقع سومی خولیه کانتر میگه معامله میکنیم مرا دیگه معلومات از رقمشون گیریم مگذاریم با نهم ماشین فروشی دایو نکسیا است که با نرخ ارزون سروچنای سال باریشش 1997 است که سوژفورش بنزین خولیه میگه صاحب شو سوژفورش بنزین موتور 6 لیتر коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. Мошин сунати 8 моҳи дига ҳуҷҷа дорад. 4 та барон мега миёна сун азиз. Хоб сидилниёш мега сидилниёи Mercedes мега тадага астай ва бисёр чуш ай Mercedes ай. Ва моторш мега кам мега уже масла хрида мега дромадестай. Уже камтар масла общин хурдестай. Хоб нархи мошина мега 8500 мегем камтар дига мега арзон мекунем бисёр не. ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар суни азиз прамои рақамои WhatsApp ва рақамои TCL соҳиб шуда. Илтимос мегӯяд одамони харидори аниқ, чунки мегӯяд одамони мақсад коргар мегӯяд мақсад ки фақат одамони харидор беҳуда мегӯяд норад ки мошин расход фақат намин мотора суни аз камтар масъала хиштага ёки тачид мекунем ки ягон чи. Барама дига маълумотша гирем. Мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 роҳӣ карданд ки бо нархи арзона ва сирос шуд суна азиз не ки илтимос мегӯяд нархи ахирон шуд суна аз бо хайхтон маълумотша мегирин. ВАЗ 2107 аст соли бароишаш 1998 сӯишвориш газ бензин мотори 6 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи қарор мошин мегӯяд созатсона мошин як даст гаштага мошин дар хона мега омода бинен. خب سون از این ماشین میگه این حال میگه اکومولاتور میگه ندارد وایرون شدگی حجتش هم بود شدگی خیلی خیلی سرد سسته نه نکی نرخش ارزنده نرخ ماشین 5500 سومونه خیلی نرخ اخیرش میگه نکی اگر نالیچ سوم کتی باشه آی پیش یکم سوم بمیگه میگذاریم ماشین این حال قرار دارد در شهر استرابشان سون عزیز پراموی رقموی دستیشونه رقموی واتساپ چونم دارن خب آیا اکای سرش نمیگه مقصد سوم در کش نمیگه ماشینا روی کردن فروش نمونده سون از کدام شما که میخریم ماشین در شهر استرابشان تریتوری شهر خوجاند اگر کدام ده هم طرفو در باشه که نزدیک رفتتون مرامت سون عزیز 5500 سومانی بو خیلی به خاطر رفتنتون با یگون سومشا میگذارن ماشین خیلی کانتری خیلی کاسمتیک کور دارد دیگه معلومات پورا از رقمای پویموده میگذاریم با 11 ماشین فروشی دوستان از یک اوپل وکتر روی کردن که با نرخ ارزونای سروچن سون عزیز توقع سومی خولیای بین یاد سروچنای اوپل وکتر آ سالی باریوشش 1991 سوژفورش گاز بنزین موتور 6 لیتری پراستوی коробка مکانیکای سایستن ماشین میگه چوتکای سوز ماشین هم خیلی نبینید ماشین میگه سوز در خونه میگه خواه ماشین با داشتن موندگی ماشین میگه سوز ایدئالی سایستن نرخش ارزنده нархи мошина мегӯяд 10000 мегӯем бо камтар дига мегӯяд муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе 9 километр да мегӯяд камтар мегӯяд сум дар кош дам мошини дастишона мошини оилавия яъне фурӯш дам мошин хеле ки дасти ягодамдан гаштисай хоб 10000 сомон аст мошин бо арзон мешавад дар шаҳри душанбе 9 километр сон аз рақамҳои мегафони соҳибшона дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд
агар ҳамин харидори аниқи налӣ чӣ боша мега арзон мекунад. Ин наметавонед ки дар ҳами ака занг занед, дар ҳами апа маълумоти пурраша гиред. Мисол аз ин мошин оилавия мегӯяд, мақсад ки мошина фурӯш намондиянд. Рақамҳои WhatsApp, рақамҳои мегафони дастишон марама занг занед, бо айноми калоно гап занед, арзонтон мекунанд. خب کدام میده ягон мошини фурӯшӣ, ягон хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан боша мароматотон аст дар рақамҳои 8085 1220 WhatsApp имо Telegram дорад. Оро якон реклама мекунем. Ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда худо нигҳбон.